ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзури шумо мегардонем. Дар студия Ҳабибаи Комил. имрӯз дар майдони назди шаршараи наврӯзгоҳи пойтахт фестивали оши палав баргузор гардид. Дар даромадгоҳи майдон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе деги бузург бо ғунҷоиши қариб 2 тонна маҳсулот гузошта шуда, дар он 4 нафар ошпазони моҳир оши палав омода карданд. Бояд зикр кард, ки дар тӯли асрҳо миёни мардуми тоҷик навъҳои гуногуни оши палав ба мисли палави барги токӣ, палави софӣ, оши кенҷа, оши девзира, оши заъфаронӣ қима палав, оши дампухт, оши кӯҳнадам, оши биҳинг, оши якбаяк, оши ҳафтравған, иликпалав, сурхпалав дар маҷмӯъ беш аз 200 намуди ин таом маъмул аст. намунаи ҳамаи ин палавҳоро дар фестивали Душанбе дидан мумкин буд. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. майдони назди шаршараи пойтахтро бештар аз 50 дег ош бо таъму лаззати хос зиннат медод. аммо ороишоти асосии фестивали оши палавро деги калон, ки дар он аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бештар аз 1 тонна ош омода гардида буд ташкил дод. аз поси шаб барои онҳое ки ба фестивал меоянд 4 нафар табохони моҳир пухтупази ин ошро оғоз кардаву субҳ онро дар намоиш пешниҳод карданд. шояд далели истифодаи 800 килограмм танҳо биринҷ барои омодасозии ин оши палав бас аст, ки ба маҳорати ошпазону малакаи таҳия намуданашон баҳогузорӣ карда шавад. 4 нафар ошпаз аз соати 2 саҳар мо дегро алова кардем. маҳсулоте ки мисол инҷо мебарафтагӣ 125 литр равған, 700 килограмм сабзи тайёр, 150 кило пиёзи тайёр. болош мисол мана бо мисол 10 кило лимон, 15 кило мавизи оши, 3 кило зира, мана тухми мисол bedona. виژагии дигари фестивали имсола дар он буд, ки он дар соли эълоншавии Душанбе чун пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. аз ин рӯ дар майдони намоишгоҳ намояндагони кишварҳои аъзои иттиҳод низ 10 адад дег гузоштаву барои меҳмонони Душанбе оши палав омода карданд. бо сабку услуби хос таъму лаззати гуногун фестивали имсола барои иштирокчиёнаш хотирмон буд, зеро ҳам ошпазони тоҷикистонӣ таом омода карданд ва ҳам табохони моҳири дигар давлатҳо ҳам малакаи худро нишон додаву оши болаззат пухтанд. Мы приготовили здесь ташкентский узбекский плов, приготовили желтыми морковками. Отличается то, что только мы ложим, в Узбекистане много процентов людей ложат в основном на пловы желтые морковки. А в Таджикистане то, что много красной морковки ложат. С этим можно отличаться. И, конечно, приготовлением. А так аромат, то, что положено калорий, полностью все одинаковое. аслан дилбастагӣ ба ошу санъати хоси ошпазӣ барои миллати тоҷик ҳамқадами таърихи мавҷудияташ аст. аммо ин дилбастагӣ замони феълӣ аз доираи дастархони оилавиву чорабиниву маҳфилҳо фарохтар баромад ва ба фестивали ҷумҳуриявӣ табдил ёфт. бештар аз ин соли 2016 оши палавро юнеско, созмоне ки ба ҳифзу нигоҳдошти мероси моддиву ғайримоддии башарият машғул аст, чун фарҳанги ғайримоддӣ эътироф намуд. ин ҳам далел аст, ки оши палави тоҷикӣ таърих дорад ва ҳаводоронаш дар ҳар гӯшаи дунё низ зиёд аст. мардуми ҷаҳон дар байналмилалӣ бифаҳманд ки оши палав чӣ аст. гарчи худаш муштарӣ худаш дора, лиззати худаш дора, бозам мехоҳем ки дар ҷаҳон маърифӣ шавад. имрӯз дар як дег 25 кило биринҷ, 25 кило гӯшт, 20 кило сабзӣ, 5 литр роған, дига писта, бодом ва дига маҳсулотҳои дигариш танзи зарурати як дег мебошад. дига 3 навъ дар ин ҷамъа тайёр карда ҳастем. шумо метавонед ки оши будана, оши моича, оши сағалдор дар як дег. оши палав бо кишмиш, бо тухму гӯшти бедона, бо гӯшти мурғу қазӣ. ин чанде аз намуди ош аст, ки дар фестивал пешниҳод ба иштирокчиён карда шуд. ба ҳамин шакл дар мамлакат бештар аз 200 нави оши палав маъмул аст, ки аксараш дар фестивали имрӯза хӯроки асосӣ буд. дар маҷмӯъ беш аз 5000 килограмм ошро табохон дар даври шаҳрии фестивал таҳияву манзур карданд. муовини якуми раиси шаҳри Душанбе зимни суханронии фестивалро омили муҳими муаррифии фарҳанги дастархондориву дастархонороӣ маънидод карда василаи арҷгузорӣ ба мероси фарҳангии халқи тоҷик номид. барои иштирокчиёни фаъол ошпаз
сарбазони моҳири даври шаҳрии фестивали оши палав ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. маҳфили шеру тарона бо ҷалби ҳунармандон майдони баргузории фестивалро боз ҳам ҷолибтару идона намуд. тамоми омодашуда бошад бо дастури роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба мактаб интернатҳои пойтахт ва қисмҳои низомии мустақар дар душанбе дастрас карда шуд. дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси пашавишгоҳи равандҳои сиёсӣ, дипломатӣ ва масоили ҷаҳонишавӣ дар мавзӯи таъсири ҷаҳонишавӣ ба равандҳои сиёсии тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш олимон, муҳаққиқони пажӯҳишгоҳи илмӣ, таҳқиқотӣ, муассисаҳои таҳсилоти олӣ, касбӣ, маориф ва илм ва дигар вазорату идораҳо иштирок намуда масоили марбут ба паёмадҳои манфӣ ва мусбати равандҳои ҷаҳонишавӣ, инчунин дарёфти роҳҳои пешгирии унсурҳои зараровари равандҳои ҷаҳонишавиро баррасӣ карданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. таъсири ҷаҳонишавӣ ба равандҳои сиёсии тоҷикистон мавзӯи меҳварие буд ки зимни як ҳамоиш дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷамъи олимону муҳаққиқон, намояндагони вазорату идораҳо ва коршиносон мавриди таҳлилу баррасӣ ва муҳокима қарор гирифт. тазаккур дода шуд ки раванди ҷаҳонишавӣ унсури ҷудонопазири ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта вобаста ба хусусиятҳои дар худ инъикос ёфта ба шароити иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷамъиятии давлатҳои соҳибихтиёру мустақил ҳам таъсири мусбӣ ва ҳам манфӣ мерасонад. инкору тардиди равандҳои ҷаҳонишавӣ масъалаи ғайриимкон буда онҳо ба ҳар нав ва ба ҳар сурат вориди муносибатҳои ҷомеаи шаҳрвандии кишварҳо мегарданд. агар мо мехоҳем ба худшиносии миллӣ бирасем, бояд пеш аз ҳама аз унсурҳои фарҳангии худ бохабар шавем ва ҳангоми муошират бо дигар қавму миллатҳо тавонем ки аз фарҳангу ниёгони худ таблиғ ва онро муаррифӣ намоем, таъкид шуд дар ҳамоиш. масъалаҳои ҷаҳонишавӣ ки имрӯз таъсири он ба равандҳои сиёсӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва умуман дар фазои байналмилалӣ сурат гирифта истода ки дида мешавад, ин конференсия ба ҳамин масъала бевосита бахшида шудааст ва бо ташаббуси раёсати академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва бо даъвати меҳмонон, мутахассисони соҳавӣ, собиқадорон, муҳаққиқон ва олимон ки дар ин ҳамоиш даъват шудаанд, имрӯз масъалаҳои мубрами таъсири равандҳои ҷаҳонишавӣ ва умуман раванди ҷаҳонишавӣ ба фазои муносибатҳои сиёсию байналмилалии ҷумҳурии тоҷикистон ба кишварҳои дигар, аз ҷумла ба кишварҳои ҳамсоя ва умуман дар сатҳи байналмилалӣ мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор гирифта истодааст. албатта дар ин ҷо назари мутахассисон доир ба муваффақиятҳо ва комёбиҳои тоҷикистон ва ҳамчунин ситезаҳое ки имрӯз дар фазои сиёсии ҷаҳон ва дар муносибатҳои байналмилалӣ омадаанд ки доир ба масъалаҳои аксуламали муваффақонаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нуктаҳои бисёр ба маврид таъкид шуда истодаанд. зикр гардид ки дар шароити ҷаҳонишавӣ моро зарур аст дастовардҳои таърихии худро омӯзем, муҳтаво ва арзиши фарҳангии онҳоро тарғибу ташвиқ ва ба мардум ошно созем, то ҳамин унсурҳои фарҳангии шакл гирифтаи мо оммавӣ шаванд. ин масъалаи асосии фарҳангии мо дар раванди ҷаҳонигароӣ аст, таъкид доштанд иштирокчиёни ҳамоиш. тавре қаблан ҳам хабар дода будем бо мақсади омӯзиши амиқи таърихи пурифтихори халқи тоҷик дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон китоби тоҷикони алома бобоҷон ғафуров чоп гардида дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ аз номи сарвари давлат ба ҳар оилаи мамлакат тақдим гардида истодааст. инак ин тӯҳфаи бебаҳо ва гаронарзиш ба дасти сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхи вилояти хатлон ҳам расид. гузориши ҳамкорони мо идома бахши ҳамин мавзӯъ. дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки ба масъулони соҳа вобаста ба бознашр намудани китоби тоҷикони алома бобоҷон ғафуров аз ҳисоби фонди захиравии президенти кишвар аллакай дар амал татбиқ гардида марҳила ба марҳила бо кӯмаку дастгирии кормандони касбу кори гуногуни шаҳру ноҳияҳо ба ҳар як оила дастрас гардида истодааст, чун дигар минтақаҳои кишвар корвони навбатӣ то ба ноҳияи ҷалолиддини балхи вилояти хатлон расид. дар асари безаволи худ
باباجان غفورов تمام پهلوهای حیات گذشته خلق تاجیک را روشن ساخته بود از دوره پیدایش و چگونه دوره به دوره تشکیل یافتن علم و فرهنگ خلق دولت‌داری خلق تاجیک که در این کتاب معلومات داده شده است و مقصد این عمل در آن است که هر یک عائله باید از تاریخ گذشته خود آگاه باشند تا که دانند که در گذشته کدام شخصیت‌ها در فرهنگ خلق تاجیک در دولت‌داری خلق تاجیک سهم گذاشته بودند. میرزا محکمов ساکنی جماعت دهوت گلستانی همین ناحیه اقدام نجیبانه رهبریت عالی مملکت را با خوشنودی استقبال گرفته بهترین تحفه ارزشمند برای نسل آینده ساز کشور عنوان نمودند. در قطار یکای میرزا همزمان به 33749 عائله دیگر از 8 جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه جلالدین بلخی از این هدیه گرانبها که با سطح و صفت خیلی عالی و رنگه تبون نشر گردیده است برخوردار شده. اظهار داشتند که مطالعه کتاب تاجیکان مهمترین وسیله بلند برداشتن حس وطنداری و وطن دوستی ساکنان و تربیت جوانان در روحیه میهن دوستی و ارزشگذاری به ارزش‌های مقدس ملت و دولتداری به حساب می رود. کاروان کتاب را ما بی‌صبرانه انتظار بودیم و خوشبختانه امروز به ناحیه جلالدین بلخی چون کتاب رسید و دسترس مردم می‌گردد این شادی و نشاط مردم ناحیه جلالدین بلخی را ما هیچگاه از یاد نمیبریم زیرا هر کسی که تاریخ پرقناوت خلق خود را میداند هیچگاه در نمیماند و میسازد که تاریخ پرقناوت تاجیک را صحیفه به صحیفه باید خواند و من باوری کامل دارم که کتاب تاجیکان همکنون در سر هر یک خانواده در خاندان هر یک خلق تاجیک کتاب روی میزی گردیده هر یک ساکن کشور ما آن را میخواند و از تاریخ گذشته نیاگان خود با خبر خواهند گردید. میتوان گفت که در تاریخ دوران صاحب استقلالی جمهوری باری اول است که کتاب تاجیکانی علامه باباجان غفورov با تعداد نهایت زیاد انتشار شده به طور رایگان به هر یک عائله تاجیکستانی دسترس کرده می شود. роҳбарону намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат дар водии рашт дар ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии масоили марбут ба пешгирии қонуншиканиҳо ба риояи талаботи қонунгузорӣ дар минтақаро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. тавре ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд масъалаи асосие ки дар ҷаласаи шӯро нигаронии кормандони ҳифзи ҳуқуқу тартиботро ба миён овард зиёд шудани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон ба шумор мерафт. дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи рашт шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи рашт дар давраи нимсоли якуми соли 2021 роҷеъ ба ҳолати ошкор ва пешгирӣ намудани содиршавии ҷиноят дар байни ноболиғону ҷавонон баргузор гардид. дар кори шӯро сардорони мақомоту ниҳодҳои қудратӣ ва масъулини ташкилоту муассисаҳо ширкат намуданд. зимни суханрониҳо фаъолияти сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз ҷумла комиссияи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак, шуъбаи маориф, ҷамоати шаҳраку деҳот ва шуъбаи огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва ноҳияи рашт мавриди баррасӣ ва муҳокимарониҳои ҷиддӣ қарор дода шуд. зимни баррасӣ қайд гардид ки дар соли 2020 ва 9 моҳаи соли ҷорӣ аз ҷониби 24 нафар ноболиғон ва ҷавонон 23 ҳолати содиршавии ҷиноят ба қайд гирифта шуда. аз ин 5 ҳолат аз тарафи 6 нафар ба соли 2020 ва 18 ҳолат аз ҷониби 18 нафар ба 9 моҳаи соли 2021 рост меояд. таҳлилҳо муайян намуданд ки бештари ҷиноятҳои содирнамудаи ноболиғон дуздӣ, авбошӣ ва ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил мансуб буда ноболиғони ҷиноят содир карда аз ҷамоатҳои шаҳраки ғарм, ҷамоати деҳоти навдӣ, қаланак ва боқӣ раҳимзода мебошанд. дар ҷамоат раванди иҷроиши қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маслиҳати падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва масоили доғи рӯз аз қабили пешгирӣ шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, оқибатҳои ифротгароӣ ва фарҳанги бегонапарастӣ мавриди баррасии ҳозирин қарор гирифт. аз тарафи аъзоёни шӯро қарор дода шуд ки дар самти риояи қонунгузорӣ, санаду меъёрҳои ҳуқуқӣ ва таҳкими субот дар ҷомеа бо ҷалби кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ дар байни аҳолии ноҳия корҳои тарғиботию ташвиқотӣ пурзур карда шавад.
дар ноҳияи рӯдакӣ ҳам ба ҳамин монанд вохӯрии фаҳмондадиҳӣ баргузор гардид. Дар коллеҷи ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва масъулони ҳукумати ноҳия масоили вобаста ба шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоиро мавриди баррасӣ қарор доданд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. мавзӯи асосии мулоқоти намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ва намояндагони ҳифзи ҳуқуқ бо тарбиятгирандагони коллеҷи ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ ин пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои тундраву ҳифзи арзишҳои миллӣ буд. бо ишора ба вазъи феълии кишварҳои гуногун, масъулин аз иштирокчиён даъват ба амал оварданд ки дар анҷоми ҳар кор ҳушёру зирак бошанд ва асосан дар пай илмомӯзӣ саъй намоянд. гурӯҳҳои таблиғотӣ бар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот тақсим карда шудааст. вобаста ба пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои гуногун, бахусус пешгирӣ аз терроризму экстремизм ва имрӯз аз ҷониби гурӯҳи таблиғотӣ бар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот мулоқоту вохӯриҳо бо усули деҳа ба деҳа баргузор карда шуд. таъкид гардид ки шароити феълӣ фароҳам овардашуда аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имконият медиҳад ки ҷавонон дар дилхоҳбахш дар доираи стандартҳои ҷаҳонӣ таҳсил намуда соҳибтахассус гарданд. дар ин баробар барои таъмини онҳо бо ҷои кор фароҳам овардани шароити мусоиди зисту зиндагонӣ пайваста тадбирандешӣ карда мешавад ва ҳамагӣ дастовардҳоро бояд ин насль ҳифзу гиро медорад. ҳамчунин ба ҷавонон аз оқибатҳои гароиш ба гурӯҳу ташкилотҳои иртиҷоӣ, таблиғи фаъолияти онҳо ва меъёрҳои қонунгузории мамлакат дар ин самт аз ҷониби масъулини сохторҳои дахлдор иттилоъ дода шуд. ҳамчунин дар доираи ҳамоиш миёни иштирокчиён маҳфили саволу ҷавоб низ баргузор гардид. ташкилоту муассисаҳои мамлакат ба зимистони пешомад омодагии ҳамаҷониба мебинанд. аз ҷумла дар ноҳияи дурдасти Ховалин ки зимистони сарду тӯлонӣ дорад, масъулони муассисаи давлатӣ нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия ба қадри кофӣ сӯзишворӣ ва маводи зидди лағжиш захира карда, техникаи коммуналиро дар ҳолати омодабош қарор доданд. тафсилоти дар гузориши ҳамкорони мо аз ин ноҳия. дар тавозуни муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Ховалин 226,7 километр роҳҳои автомобилгард мебошад ки 110 километри он роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва 116 километри дигараш аҳамияти маҳаллӣ доштааст. дар 9 моҳи соли 2021 аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуриявӣ ва ноҳия инчунин ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ як қисми роҳҳо таъмиру азнавсозӣ ва мунфарш карда шуданд. имсол муассиса дар барои гузарондани таъмири ҷорӣ зиёда аз 45 километр роҳҳоро таъмири ҷорӣ гузаронд ва 3,8 километр роҳҳо мунфарш гардидаанд. аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуриявӣ барои таъмир ва нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар 9 моҳи сол 228 000 сомонӣ ҷудо гардид. азбаски иқлими ноҳияи Ховалин сарду зимистонаш тӯлонӣ аст, кормандони муассиса кӯшиш намуданд аз нақша зиёд маводи зидди лағжиш, маводи сӯхт ва дигар таҷҳизоту лавозимотро захира намоянд. барои гузарондани зимистони соли 2021-2022 ба миқдори 600 метри куби маводи зидди лағжиш, 1600 литр сӯзишворӣ дизелӣ, 15 куб ҳезм ва хӯроки гарм барои коргарон, ҷои дамгирии коргарон, пойафзол ва либосҳои зимистона захира намудем. имсол вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти мушкилоти кормандони муассиса дар фасли сармо ба онҳо як техникаи наву замонавии соҳавӣ дастрас намуд. акнун бо истифода аз ин ва дигар техникаҳо ҳаракати мунтазами нақлиётро дар ҳама фаслҳои сол таъмин хоҳанд кард. дар ноҳияи лахш ки мавсими сармо нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ барвақттар шурӯъ мегардад, корхона ва муассисаҳои давлатӣ ба сипарӣ намудани тирамоҳу зимистони солҳои 2020-2021 ҳамаҷониба омодаанд. дар ин ноҳия масъулин барои таъмин намудани ташкилоту муассисаҳо бо барқ трансформатор, хатҳои баландшиддат ва зеристгоҳҳоро аз таъмири ҷорӣ баровардаанд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон Фазлиддин Муҳадбек. ноҳияи лахш дар мавзеи баландкӯҳ ҷойгир аст. мавсими сармо дар ин ҷо барвақттар оғоз мегардад.
ба мақсади дидани чораҳои пешгирикунанда дар назди мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи лахш ситоди ноҳиявӣ ташкил карда шудааст ки аз тарафи он ҳамарӯза баҳри омода намудани хоҷагии халқи ноҳия ба вазъи номусоидии обу ҳаво чораҳои зарурӣ андешида мешавад. дар ноҳияи мо нисбат ба дигар минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон фасли тирамоҳу зимистон тезтар фаро мерасад ва зимистон ҳам нисбат ба дигар минтақаҳо сардтар аст. имрӯз метавон гуфт ки ҷиҳати ба давраи зимистон омода намудани соҳаҳои дар боло номбаршуда як қатор чорабиниҳо аз қабили бо маводи сӯхт ҳезум шишабандӣ кардани тирезаҳои муассисаҳои таълимӣ фарҳангӣ тандурустӣ чораҳои самарбахш ба анҷом расонда шуданд. طبق اطلاع مسئولین شبکه‌های برتامین‌کنی به دوره زمستانگذرانی همه‌جانبه آمادگی گرفته برای تامین نمودن تشکیلات و مؤسسه‌ها با برق، ترانسفورماتور و خطای بلند شدت و زیر ایستگاه‌ها را از تعمیر جاری برآوردند. ما برای زمستانگذرانی در مسافه 1 کیلومتر 700 متر ناقل‌های خط برقی هوایی را عوض نمودیم. 6 عدد جداکنک‌های 10 کیلوولت را عوض نمودیم. 12 عدد ترانسفورماتور را تعمیر گذراندیم. 5 عدد سیمچپ‌های فرسوده شده را عوض نمودیم. با پایه‌های سیمچپ‌های خط برق 12 عدد را عوض نموده با کار را دوام داده استیم. حاضر وقتا هم بریدن درختان ادامه دارد. آمادگی‌ها به فصل سرما در مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های ناحیه خوب به راه مانده شده. با اطلاع مسئولین در اساس نقشه چوره‌بینی‌ها در انبار مؤسسه مواد ضد لغزش ذخیره کرده شده است و تکنیک‌های مؤسسه از تعمیر برآورده شده در حالت آماده باش قرار دارند. ما در مؤسسه ما برای تیاری دیدن مواد زمستانگذرانی 700 متر کوب مواد ضد لغزش تیار است. 800 لیتر سوزشوار دیزلی، 5 کوب ازم، 3 تن انگشت و 10 تن نمک تکنیکی برای آمادگی زمستانگذرانی تیار هستند. از این لحاظ 5 تا تکنیک برای زمستانگذرانی تکنیک‌ها تیارند. در ناحیه 61 مؤسسه تعلیمی فعالیت داشته. در آنها 13014 نفر خوانندگان به تحصیل فرا گرفته شده است. آمادگی‌ها به فصل سرما در مؤسسه تعلیمی خوب به راه مانده شده. طبق اطلاع مسئولین مؤسسه تعلیمی با پیچ‌های گرم‌دهی تامین می‌باشند. با مقصد اجرا نمودن قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 3 اپریل سال 2021 تحت رقم 101 درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره‌بخش در دوره تیرماه زمستان سال‌های 2020-21 برای گذراندن تیرماه زمستان سال‌های 2021-2022 در سمت خراجاتی مؤسسه تحصیلات عمومی ناحیه 714,000 سومانی جدا گردیده است که طبق طلبات 569 تن انگشت را تشکیل می‌دهد. پس شدن حرارتی هوا از سرد آمدن زمستان درک می‌دهد. زمستان در ناحیه لخش سرد و طولانی است. تدبیرهای اندیشیده امکان می‌دهد که اهالی و تشکیلات و مؤسسه‌ها فصل زمستان را به مشکلی پشت سر نمایند. дар ин шабу рӯз ҳамасола деҳқонону кишоварзони ноҳияи ҷайҳун ҳосили сабзиро ҷамъоварию ба бозорҳои мамлакат содирот мекунанд. аз ин рӯ метавон дар саҳрои ин минтақа имрӯзҳо деҳқонони саргарми корро зиёд вохӯрд. гузориши ҳамкоронамон дар ин бора. соли равон аз миёни дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ хусусан сабзӣ дар бозорҳои маҳаллӣ хело камчину гаронарзиш шуд ки сокинон чунин ҳолатро тӯли 10 соли охир ёд надоранд. ба хотири танзими нарху навои сабзавоту полезӣ ва дигар намуди маҳсулоти ниёзи мардум барзгарони ноҳияи ҷайҳун аз худ масъулияти баланд нишон дода имсол дар масоҳати анқариб 9000 гектари заминҳо кишти такрорӣ гузарониданд. соли равон хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳун بعد از جمع‌آوری حاصل اساسی زراعت‌های کشاورزی پیاز پیش‌پزک و دیگر نمود زراعت‌ها در میدان زیاده از 8636 گکتار کشت تکراری زراعت‌های کشاورزی گذراندند. از جمله در میدان 1930 گکتار کشت سبزی گذراندند که
айни ҳол ҷамъоварии он оғоз ёфтааст ва бо боварӣ гуфта метавонем ки аз ин майдонҳо ҳосили баланди сабзӣ рӯёнда тамоми бозорҳои ҷумҳурии азизамонро бо ин намуди маҳсулот ба пуррагӣ таъмин менамоем. деҳқонони ин ноҳия аз кишти асосӣ дида майлу рағбати зиёд ба кишти такрорӣ доранд, зеро дилхоҳ маҳсулоте ки дар ин айём рӯёнида мешавад ҳам сифатнок асту ҳам ба боду ҳаво тобовар. аз ҳамин рӯ худи ҳамин сол танҳо дар ноҳияи Ҷайҳун 1930 гектар замин кишти сабзӣ гузаронида имрӯз ҳосили фаровони онро гирд оварда истоданд. зиёда 10 гектар замин дорем ки як 3 гектаро сабзӣ кишт кардагим, 7 гектари дигараш пахтаву ҷоримака аст. мо айни ҳол чиндани сабзӣ хоҷагӣ деҳқониамонро сар кардем ки ба бозорҳои худамон равона мегардонем. масалан 1 гектар 60 сотих сабзӣ тайёр ҳозир дорем ки айни ҳол чиниши онро сар кардем. доштани таҷрибаи бои соҳавӣ барояшон имкон фароҳам овардааст ки на чун пештара заминҳоро танҳо мавсимӣ истифода баранд, балки дар 4 фасли сол машғули кишту ҷамъоварии ҳосил бошанд. ин сабзии худи ҳозиррасидамон аввали моҳи июл коридем, 1 гектар 60 сотихша 1 гектар 40 сотих дигаша дар моҳи август киш кардагем ки уш ҳозир камтар кенҷтар аст. масалан барои худи таъмини бозорам хуб аст, барои дарёфт кардани фурӯши мо ҳам хуб мешавад. масалан инашро ки буд кардем бо вайш сар мешавад, хеле дарёфт намекунем, барои бозорам хуб аст. агар замина хуб истифода барем, бекор хоб наравад, бале ҳам мехӯрад, ҳам мепӯшонад, ҳам фоида ба даст меорӣ, ҳама ҷиҳат хуб аст. мо ҳар сол ҳамин сабзӣ мекорем, сабзӣ хишова мекунем, мечинем, баъди сабзӣ пиёз мечинем, пиёз мекорем, ҳамин бекор неста. фақат ҳами кори мо ҳамаи рӯзимон ҳами қатӣ мезгара. кишоварзони асили ноҳияи Ҷайҳун тасмим доранд ки то фарорасии мавсими сардиҳо ҳосили кишти такрориро ҳарчи тезтар рӯёнида дар ҳамкорӣ бо дигар соҳибкорони ватанӣ як миқдори онро дар сардхонаҳои махсус барои зимистон ҳифзу нигаҳдорӣ кунанд ва як қисми дигарашро ба бозорҳои шаҳру навоҳии кишвар содирот. طبق نقشه وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان از امروز سر کرده تا روز 1 نوامبر دوره ولایتی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است در ولایت سوخت برگزار می‌گردد. آزمون الکی امروز شروع گردید و داوطلبان همه 18 شهر و ناحیه ولایت مهارت خود را در نزد حکمان می‌سنجند. طبق اطلاع همکاران ما به دوره ولایتی آزمون در این منطقه نزدیک به 900 نفر راه یافتند. گزارش همکارانمان در این خصوص. خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 7 ناحیه 8 شمسیه مدلیوه باری اول در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است شرکت داشته و امروز یکی از اشتراکداران دوره ولایتی این آزمون است. شمسیه گیرنده استیپندی پرزیدنتی بوده هر سال در همه چهاربینی‌ها و آزمون‌های سطح ناحیوی ولایتی فعالانه اشتراک کرده و بارها سزاوار جای‌های نمونوی گشته است. عین زمان او از روی نمونه ادبیات معاصر در دوره ولایتی اشتراک می‌کند. طول 3 سال است با اقدام سازنده و معارف پرورانه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی برگزار گردیده ایستاده است. این اقدام اساسگذاری صلح و وحدت کشور برای ما خوانندگان زمینه را میگذارد تا دانش و ملکه خویش را پیش بریم. من نیز امروز در این آزمون از روی نمینت ادبیات معاصر برآمد کرده میخواهم دانش و ملکه خویش را سنجم و در آینده برای وطن عزیزم خدمت ارزنده را کرده باشم چنانکه که بدل بزرگوار میفرماید. من هم از کسب علم خرسندم لیک با مقصد است پیوندم که از اصول مدارک حکمت عالمی را برآرم از غفلت. طبق مکتوب دستوری رئیس کمیسیه دوره جمهوریوی آزمون فروغ صبح دانای کتاب است و جدول تصدیق نموده وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان دوره ولایتی آزمون مذکور در ولایت سوخت روزهای 30 و 31 اکتبر و 1 نوامبر در مؤسسه دولتی تعلیمی مکتب پرزیدنتی برای خوانندگان بالایقت در شهر بوستون برگزار خواهد شد. صبح امروز مراسم رسمی افتتاح آزمون در تالار اساسی مؤسسه بالاذکر برگزار گردید.
дар асоси дастури раиси комиссияи даври ҷумҳуриявии озмун ҳайати доварон аз донишгоҳи миллии тоҷикистон ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин гардиданд ки ин гурӯҳи донишмандон дар ҳамбастагӣ бо устодон ва омӯзгорони пешқадами вилоят ба донишу малакаи иштирокдорони озмун баҳогузорӣ хоҳанд кард. душмане гар ҷони ту озор дод дасту пояш ро шикастам эй ватан. бо корбарии маркази таҳсилоти иловагии назди риёсати маорифи вилояти суғд пеш аз баргузории озмуни мазкур корҳои фаҳмондадиҳӣ ва дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ба роҳ монда шуд. гурӯҳи кории аз соби кормандони муассиса дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят сафари корӣ анҷом дода моҳияти амри мазкурро моҳияти амри пешвои муаззими миллатро ба ҳамагон расониданд ва имрӯз дар даври вилояти озмун 812 нафар ғолибон дар давоми 3 рӯз иштирок хоҳанд намуд. лозим ба ёдоварист ки барои беҳтар намудани фаъолият ва инчунин ҷалби ҳарчи бештари хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба китобу китобхонӣ ва ҷалби онҳо ҳарчи бештари онҳо ба озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст. дар назди муассисаҳои таълимӣ 100 маҳфили доимо амалкунандии фурӯғи субҳи доноӣ танҳо дар 9 моҳи соли ҷорӣ роҳандозӣ гардид ки ба кори маҳфил беш аз 3000 хонандагон ҷалб гардиданд. бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани даври вилоятии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст тибқи нақшаи пешбинишуда 18 шаҳру ноҳия ба 3 рӯз тақсим ва дар рӯзи аввал ғолибон аз шаҳру ноҳияҳои исфара, конибодом, истиқлол, бобоҷон ғафуров, ашт ва зафаробод, рӯзи дуюм дастаҳо аз шаҳри хуҷанд, бӯстон, гулистон ва ноҳияҳои ҷабор расулов, мастчоҳ, спитамен ва рӯзи сеюм иштирокдорон аз шаҳрҳои панҷакенту исравшан ва ноҳияҳои айнӣ, кӯҳистони мастчоҳ, шаҳристон ва деваштич рӯи саҳна хоҳанд омад. нисбат ба соли қабл теъдоди довталабон теъдоди иштирокчиён хеле зиёд аст ва хурсандиовар ин аст ки омӯзгорон волидайн низ хеле таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда истоданд. тибқи амри қарори раиси вилоят барои қадршиносии ғолибон ҷоизаҳо муқаррар карда шудааст. барои даври вилоятии озмуни ҷумҳурии фурӯғи субҳи донои китоб аст беш аз 400 000 сомонӣ ҷоиза муқаррар гардидааст ки ба ғолибон супорида мешавад. ба ҷои аввал 5000 сомонӣ, ба ҷои дуюм 3000 сомонӣ ва ба ҷои сеюм 2000 сомонӣ. ҳамчунин барои омӯзгорони хонандагони муассисаҳои таълимӣ ки хонандаҳошон дар озмун баранда мешаванд бо сипосномаи раиси вилоят ва 2000 сомонӣ ҷоиза қадршиносӣ карда мешавад. зикр кардан ҷоиз аст ки дар даври вилоятии озмун 812 нафар довталаб ғолибони даври шаҳрӣ ва ноҳиявии озмун иштирок хоҳанд кард ки аз ин миқдор 535 нафарро хонандагони муассисаҳои таълимӣ, 88 нафарро донишҷӯён, 7 нафарро аспирантону докторантон ва ходимони илмӣ, 182 нафарро омӯзгорон ва намояндагони касбу кори гуногун ташкил медиҳанд. даври аввали озмун дар вилояти суғд бо иштироки 118146 нафар довталаб, аз ҷумла 104993 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ, 523 нафар мураббиёни таълимгоҳҳои томактабӣ ва 383 нафар намояндагони касбу кори гуногун баргузор гардида беҳтаринҳо ба даври шаҳрию ноҳиявӣ ва вилоятӣ роҳхат гирифтанд. давоми 2 рӯзи гузашта даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ баргузор гардид. макони баргузории озмун шаҳри ҳисор интихоб шуда буд ва дар рӯзи дуюм довталабон аз шаҳру ноҳияҳои ҳисор, турсунзода, рӯдакӣ, шаҳри нав ва варзоб иштирок намуданд. ҳамкоронамон соҳибнур абдурасулов ва хуршед ҳалимов аз шаҳри ҳисор гузориш медиҳанд. дар коғи фарҳанги шаҳри ҳисор даври минтақавии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст бо иштироки довталабон аз шаҳру ноҳияҳои рӯдакӣ, варзоб, шаҳри нав, турсунзода ва шаҳри ҳисор идома ёфт. довталабон аз рӯи номинатсияҳои зерин аз ҷумла хондан ва аз ёд кардани осори адибони классик, хондан ва аз ёд намудани осори адибони муосир, хондан ва аз ёд намудани осори адибони бачагона ва ривояту афсонаҳои халқи тоҷик, хондан ва аз ёд кардани осори адибони ҷаҳон ва шоирӣ дар назди аъзоёни ҳакамон баромад карданд. дар озмуни ҷумҳурия
جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است. از روی نامیناسیون ادبیات بچگانه در دور منطقوی میخواهم جای سزاوار را گرفته در دور جمهوریوی اشتراک بکنم. من منتداری صمیمانه خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان میرسانم که برای ما جوانان و نورسان چنین آزمونها را اعلام کرده اند. من اشتراکچی در نامیناسیون اشعاری خواندن و اذیت کردن ادیبان کلاسیک و معاصر جهان میباشم. کوشش میکنم که از این دور نیز با سربلندی گذشته در دور جمهوریوی نیز غالب برایم. واقعا در تشکل اندیشه ملی و تحکیم استقلالیت نقش کتاب خیلی بزرگ است. محض همین دستگیری‌های معرفت پرورانه پیشوای معظم ملت است که سالهای اخیر ساحه کتابداری، علم و عرفان روز به روز رشد نموده ایستاده است. آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است. واقعا برای زندگی هر یک شخص کتابخوان و کتابدوست توانست که با نور و پرتو آفتابیش لطافت و آب و رنگی تازه بخشد. از اینجاست که اعلان این آزمون محض برای من و مثل من ده‌ها نفر نورسان گویا پیک آسمانی بود مانند آهنربا سوی مخزن خرد یعنی کتاب مایل سازد. آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است که سال سوم در مملکت گذرانده می شود. ساکنان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی مملکت برای اشتراک به این آزمون کوشش می نمایند. هر باد که از سوی بخارا به من آید با بوی گل مشک نسیمی سومن آید. بر هر زن و هر مرد کجا بروزد آن باد گویی مگر آن باد همه از خودتان آید. نه نیز خودم باد چنین خوش نوزد هیچ کن باد همه از بری معشوق من آید. هر شب نگرانم به یمن تا تو برایی زیرا که سویلی و سویل از یمن آید. با هر کی سخن گویم اگر خواهم گر نیست اول سخنم نامید تو اندر دهن آید. سال دوم است که در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است. از روی نامیناسیون خواندن و اذیت کردن آثار ادیبان کلاسیک اشتراک می‌ورزم. من در این آزمون زیاده از 110 غزل، 4 داستان که عبارت از 2100 مصرع و اینک ترجیباً مصمت مخمس و 120 رباعی را در بر کردم. میخواهم که در دور منطقوی جای نمایان را گرفته در دور جمهوریوی نیز اشتراک نمایم. همین طور داوطلبان شهر و ناحیه‌های ترسونزاده، ورزوب، شهر نو، رودکی و شهر حصار نیز با یک مهارت خیلی خوب نزد اعضای حکمان برآمدها نمودند. یادآور می‌شویم که طبق نظامنامه دور آخرین آزمون ماه نوامبر در شهر دوشنبه جنبش شده غالبان با جایزه و دیپلم سرفراز گردانیده می‌شوند. در روزهای استراحتی در حدود ناحیه شهر نو مردم سرجمعانه به حشر عمومی برآمده در دو شفاعت شاهراه دوشنبه ترسونزاده کارهای آبادانی و سازندگی انجام دادند. از رفت حشر اکولوژی ساکنان این ناحیه همکارانمان گزارش می‌دهند. بنابر نزدیک آمدن موسم بارشات برف و باران در همه جماعت‌های شهرک و دهات، تشکیلات و اداره‌ها، مؤسسه‌ها و خواجگی‌های کشاورزی ناحیه در روزهای استراحتی حشرهای دسته‌جمعانه تشکیل و گذرانده شد. سرجمعی ساکنان در حشرهای عمومی با حس بلند و تندرستی و با عزم قوی دست زدن به کارهای آبادانی دیارشان شهادت از آن می‌دهد که پیوسته در تلاش آنند که دیار خود را آباد و زیبا گردانند. طبق نقشه چهاربینی کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری ترکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهرنو امروز در حدود ناحیه شهرنو حشر دسته‌جمعانه گذرانده شده. در حشر مذکور کانال زهبورها، راهروها، عکس‌های تازگی محل و تازگی راه گذرانده شده. در حشر دسته‌جمعانه مذکور زیاده از 800 نفر کارمندان و تشکیلات‌های کارخانه و اهالی برآمده فعالانه اشتراک نموده بیش از 5 کوب پرتوهای سخت معیشی با پرتوگاه برآورده شد. ما کوشش به خرج می‌دهیم که بهر زیبا و آباد نگاه داشتن حفظ محیط زیست و تازگی محل همیشه سعی کوشش خود را رسانیم و در آینده نیت داریم که بازم کارها را در این سمت جانب نماییم. نظام یگانه در موضوع عمل زیرنظام‌های حدودی هنگام پیشگیری عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده خصوصیت طبیعی
аз ҷумла тоза намудани селраҳаҳо, заҳбурҳо, каналҳо ва ҷойборҳо амалӣ ва гузаронида шуд. طبق نقشه چورابینی کمیته ولایت‌های فوق‌العاده مدافع گراجانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان درباره گذراندن مشق مخصوص تکتیم مدافع گراجانی جهت آمادگی قوا و وسایل زیرنظام‌های حدودی اید با پیشگیری عقوبت‌های ولایت‌های فوق‌العاده خصوصیت طبیعی و با موسم زمستان سال‌های 2021-22 گذراندن حشرات دسته‌جمعانه گذرانده شد. در این حشر تمام ساکنان ناحیه، اداره، تشکیلات‌ها، کارخانه‌ها، خواجگی‌ها و 7 جماعت شهرک و دهات اشتراک نمودند. در آینده این حشرات دسته‌جمعانه تا موسم زمستان و بهار سال 2022 گذرانده می‌شود. ҳамин тавр дар ду тарафи шоҳроҳи душанбе турсузода аз ҷониби сокинони ноҳияи шаҳринав корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ вобаста ба зиёд шудани ҳолатҳои сироятёбӣ ба